CHK Classic соли барориш 99 дӯстони азиз, мани намуди берунаи мошин. ҳуҷҷатош муоини техникиш то моҳи мае, иҷозати махсусаш дӯстон то моҳи ноябре. Ҳамин оинаҳош сиёҳшише иҷозати махсусаш то моҳи ноябре. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, титроник, менинҷа CD-плеер дора, сентр замок, пробег 444 000 километр пробег. мани ҳолати салони қафои мошин. аввали сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ дӯстон. мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4, расход чанде? 10 такеди 100 мегардад. Асосиан мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 557 73 73. CHK Elegance соли барориш 96. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, менинҷа CD-плеер дора, сентр замок, пробег 173 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4. расходаш 10 та газгирӣ 80 километр мегардад дӯстон. ҳуҷҷатош то моҳи июле. нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 903 04 00. CHK Elegance соли барориш 94. намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, сентр замок дорад, пробег 360 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. аввали сидениҳо менахи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ дӯстон. боз инҷа люкам дорад. мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. расход чанде? расходаш газгири 10 та газгири 85 километр мегардад дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 32 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 757 07 84. CHK Classic соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. қафош ба боз задни камераам доштааст дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, сентр замок дора, CD-плеер, пробег 409 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстон. мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази евро 4. расход чанде? 10 такеди 100. 10 та газгири 100 километр мегаштааст дӯстон. ҳуҷҷатош то ки? ҳуҷҷатош 1 соли нагуфтосиян. нархи мошин
55000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 77 11. Сечка элеганс соли барориш 99. Мен пешанда 6 паҳроникои пеш. Мени намуд аз қафои мошин қафош меям 4 паҳроникои қафо десон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат D+ десон ва инҷа 2 ойначои пеш электроника, CD плеер дорад, 2 сидениҳои пеша багриф сидени, сентр замок, пробег 254000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. боз инҷа люкам дорад. вай напӯшид. мотор 2 сӯзишвориш газ бензин. гази евро 4. расход чандта газ гирид? расходаш 10 та газ гирид 80 км мегаштааст десон. ҳуҷҷатош мӯҳлатош гузаштагӣ. нархи мошин 95000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 602 0007. сечка элеганс соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон сидениёш лифт, 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник ва инҷа CD плеер дорад, 2 сидениҳои пеша багриф сидени, сентр замок, пробег 235000 км пробег. ва ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. сидениёш лахтигӣ, аввалош рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ, боз ман инҷа люкам дорад. мотор 2.3 сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расход номаълум густасиям. ман ин ҳолати мотори мошин дӯстон. нархи мошин 70000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 88 858 72 72. мерседес бенз сечка соли барориш 99. мошин як даст густасиям, баъди вагон як даст. ман ин намуди берунаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ду электропакет, коробкаш автомат, титроник ва инҷа сентр замок дорад, магнитофон. пробег 177000 км пробег. این حالتی مطاری این حالتی سالانی ماشین حالتی سالانی قفای ماشین این багажош дӯстон яхта балони запаска ин куличи балон дамкрат аккумуляторош нав мотор 1.8 сӯзишвориш бензин ман ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 78000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 39 67 77